در غمی دنیا با دنیا بخبر باور مکن. در غمی دنیا با دنیا بخبر باور مکن. ای سفر نادیده تو بر هم سفر باور مکن، باور مکن. دوست اگر سیر جهان خواند تو را با جان برو، دشمنت تا پشتی در گوید برا باور مکن، باور مکن. چون گوای مرگ سهراب است، چون گوای مرگ سهراب است شمشیری پدر، چون گوای مرگ سهراب است شمشیری پدر، در نبردی زندگانی بر پدر باور مکن، باور مکن. طفلکان خوابند گهواره های چوبی به، طفلکان خوابند گهواره های چوبی به، بدرا گویان درختی بی ثمر باور مکن. دل برگرفتی از برم ای دوست دستگیر، ای دوست دستگیر. دل برگرفتی از برم ای دوست دستگیر، ای دوست دستگیر. آخر فدای تو سرم ای دوست دستگیر، ای دوست دستگیر. شرط از دستگیری درماندگان من، شرط از دستگیری درماندگان من. هر روز ناتوانترم ای دوست دستگیر، ای دوست دستگیر. هر روز ناتوانترم ای دوست دستگیر، ای دوست دستگیر.
فریاد میزنم دل جان همی سپارد و فریاد میزنم از دست میرود سرم ای دوست دستگیر ای دوست دستگیر از دست میرود سرم ای دوست دستگیر ای دوست دستگیر ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. мехоҳам аввалан худамро шинос кунам. аз тоҷикистон ҳастам, аз водии зарафшон, аз ноҳияи панҷакин. робитаи дӯстӣ дорем бо наворбардори номии анамин минтақаҳои шумо акои абдувоҳид, бо ташаббусҳои бевоситаи анаҳамин бародари азиз, бо акои тоҳир кӯи хушбахт. мо омадем ба сайру гашти деҳаҳои тоҷикзабони анаҳамин минтақаҳои ӯзбекистон. имрӯз омадем ба деҳаи шумо навор карда истодаем. кенгузар аз номи деҳаашон. кенгузар яъне гузари васеъ ном дорад. дар ҳақиқат гузарҳои васеъи набинед чӣ хел як деҳаи фарроҳ. ҳар як деҳа ба худ хос як табиати зебо, як илҳомбахшӣ барои як сокин ё ин ки барои як меҳмон мебахшад. ман беҳад сахт хурсанд ҳастам ки ҳамин рӯзҳо, имрӯз 28 апрели соли 2022 мебошад, моҳи шарифи рамазон ҳукмрон ҳастанд. ба якояки шумо ҳам забонони азиз, ҳам миллатҳои азиз, моҳи мубораки шарифи рамазон муборак бошад. таи 2 рӯз 3 рӯз аст ки мо сайру гашти деҳаҳои тоҷикнишини анаҳамин минтақаи сари осиё мекунем. имрӯз роҳ гирифтем ба сӯи деҳаи кенгузар. деҳаи кенгузар соли 1925 то соли 1929 аз деҳаи хуфар омадагӣ ҳастанд. деҳаи кенгузар ба ҳайати ноҳияи сари осиё дохил шуда, аз маркази ноҳия то деҳаи кенгузар тақрибан 25-30 километрро ташкил медиҳад. раисони аввалини деҳаи кенгузар Назаров Муҳаммадбова, Хуҷназаров Маҳмуд будаанд. одамони аввалине ки аз деҳаи хуфар ба деҳаи кенгузар фаромадагӣ ҳастанд, оилаи Холуфо ва Назаровҳо мебошанд. мактаби миёнаи умумии рақами 14 ки ҳозир дар деҳаи кенгузар амал мекунад, солҳои пештар ба номи Ҷамбур Ҷабаев ном дошт. масҷиди хуштарҳу замонавие ки дар маркази деҳа мебинед, ба номи Хоҷа Абдураҳмон ном гирифтагӣ аст. дар деҳаи кенгузар зиёда аз 500 хоҷагӣ зиндагиву сукунат мекунанд. дар солҳои ҷанги хонумонсӯзи 1941 ва 1945 аз деҳаи кенгузар низ иштирокчиён будаанд. ҷалилов Розиқ, Қурбонов Нурулло, Муҳаммадов Неъмат ва ғайраҳо. дар ҷашнҳо ва чорабиниҳои байни деҳавӣ аз деҳаи кенгузар низ паҳлавонҳо номи ин деҳаро муаррифӣ ҳам мекардаанд. бобо Калонов Тухта ва аз оилаи Холуфо Асрориддин Гулов мебошанд. сардорони аввалини муассисае ки дар деҳаи кенгузар амал мекунад, инҳо мебошанд: ҷалилов Розиқ, Раҳимов Абдукарим, Сангинов Холбой, Муҳаммадов Саъдулло ва Норбеков Одина Муҳаммад. маро ҳамчун як дӯсти худ, як ҳамзабони худ дар бари худ қабул кунед. ман омадам аз деҳаҳои шумо шиносоӣ. агар гӯед ки барои ҳамин заҳмату меҳнат мо чӣ метавонем кардан, ба канали мо аъзо шавед ки ҳамин хастагиҳои мо бартараф шавад ва мо тавониста бошем ки бо шумо як робитаи дӯстӣ дошта бошем. саломату зиндаву хонаободу сарбаланду сарфароз бошед.